ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошачӯёни муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентство ТВ. дӯстон, имрӯз 9 августи соли 2025 навори хонаҳо кардам баҳри шумо. навори имрӯза рости гап навори зинда мешавад. мардум рӯз то рӯз фаҳмида истоданд ки канали мо барои хариду фурӯши хонаҳо аст. агар мошинҳо ҳам бошад, дӯстони азиз, ба ягон муаммо метавонед ки ба мо равон кунед дар ҳамин ватсаби мо ки дар рӯи навор айни ҳол истодааст. муроҷиат кунед бардор. хона, мошин, квартира, мол маҳсулот, техникаҳо фарқ надорад. дар канали мо нав омада бошед, хоҳишмандам якта лайкҳоро бизанена. дар канали Агентство ТВ подписатсия кунед бардор ҷоно. навори хуб мешавад. хоҳишмандам пайгирӣ кунед. як рӯз не як рӯз ба чини дилтона, ба табъи дилтона бардор ҷоно хона меояд. хуб, гап зиёд нашава, навора тамошо мекунем. мегзарем ба эълони якум. эълони якумон чие дӯстон? эълони якумон ҳамие ки хонаи фурӯшӣ айни ҳол дар Душанбе, дар Гравозавод, бародарони азизе ки шумо сухан карден акаҷон илоҷ бошад то нархи 350 ёки 300,000, фикр мекунем ки ҳамин арзанда аст. ҳамин дом чиқе ки да истодаем, доми севошона аст, хона дар якум шона. ин домо ба фикрам ки канан иборат аз ду дархона ва 49 метри квадратӣ дорад. дар якум ошона аст айни ҳол. доми севошона ага бо нархи 335,000 сомонӣ акамон қаттон суҳбат мекунад. ҳолати хонаро бинена, баъд баҳо битешер бачаҳо. ҳаммом ва ҳоҷатхона якҷоя. кухняҳо отдельно хитон медонад акай. обу свет постоянӣ, документҳо 100%. ба чизи чораш мефурӯшам мега, агар ки харидори ҳаққӣ бошад. ҳамин рақамҳои охири 64 занг бизанед. мегзарем ба эълони дуюм дӯстон. эълони дуюмон чие? хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри нав. ҷамоати сафо, маҳаллаи Сафетобод. иборат аз ду дархона ва 8 сотиқ замин дорад. айни ҳол чихел ки худатон дида истодаем, бардорои дар шаҳри нав буда. ина марҳамат 20,000 сомонӣ камтар 300,000 сомон гуфта истодаанд айни ҳол ҳамин хонара. обу свет ҳастай, мотор қатъия, яъне хона рости гап соли 2019 сохтагие. хонаи лоие 3/5. мактаб 1 километр дуртар, беморхонаам ҳастай, масҷид ҳам 1 километр дуртар, аптекам ҳаст. техпаспорт не даномаш гузарондагие. техпаспорт нестай, даноми ҳамин соҳибхона хона гузарондагие бардоро. ремонти хона қоидае, фақат маблағи нақд. тамос гиред тариқи ватсап, рақамҳои 985 0108 68 дӯстон. ягон саволҳо бошад, хоҳишмандам тариқи ватсап ё ин ки дасти яка аз худи яка бипурсем боз як бор дигар. инак мегзарем ба эълони сеюм. эълони сеюмонам эълони бениҳоят хуб аст дӯстон. агар ки дар Душанбе ноҳияи Варзоб бошад бардоро, дар комментария бинависем ки ҳастай, барои ки мода ҳамин хеле равон кардан. гуфтанд дар Душанбе ноҳияи Варзоб хонаро барои беморхонаи Кушониён, ҷамоати Чорбоғ, деҳаи Шодоб. ба фикрам ки фаҳмошед, иборат аз 3 ҳуҷра ва 3 сотиқи дигар замин дорад. ҳози акамон майда мақсад чихел ҷои зист, манзили маконшон обод биданша аз дурӣ навор кардан ки ба канали Агентство Авто ТВ ҳаминҳо, яъне ки ба реклама гузоранда мардум боварӣ ҳосил кунанд ки ҳамин хонаҳо дар ҳақиқат фурӯшӣ ҳастанд. бо нархи 1 лямд 1 миллион сомонӣ нархи хонаро гуфта истодаам бардоро. тамос тариқи ватсап рақамҳои 904 14 91 51. ҳозир дӯстони азиз ва арҷуманди ман ба даруни хона насибаша ворид мешавад. ҳамин хона аст. ҳамин нархе ки айни ҳол мондагиян бардоро боз муомила мешавад. ин хонара рости гап 9-10 сол шудааст барои сохтанша. ба кирпичи сарх сохтагие. хонаҳо дташ 6/320, якта егаш боша 8/320. наздикишта дикта мактаба, якта беморхона ҳастай, ду масҷид, ду аптека ҳаст бардоро. ҳуҷҷатҳо ҳама ҳаст, ягон камбудӣ надорад. не ки дӯстон шумо занг мезанед баъзетон ки ба мо гуфтанд ака мега фақат ки кредит. не бардор ҷоно,
кредит наметием гуфтанд. ҳамин сабаб марҳамат, касе ки харидор бошад ҳавлчаш стяжка кардаи чор тараф маҳкам дигар читон мефурад. Масъалаи обу суят ё чӣ нестанд, мушкилӣ нестанд дӯстон. се ҳуҷрага се суят тиқ дар ҳамин тарафа. хулос мегзарем ба эълони чорум. бардорои ваҳдат буда, бардоре ки дар ҷамъияти Симиганҷ деҳаи Панҷикон хона хариданӣ ҳастен, ина марҳамат се ҳуҷрага бо нархи 330,000 сомонӣ гирду атроф маҳкам кардаги шумо метавонед ки боз чикор кунед дӯстон, агародкориам кунед. хуб, дар шаҳри ваҳдат ҷамъияти Симиганҷ деҳаи Панҷикон нарх 330,000 сомон, 3 сотиқ, 3 дар хона дорад. тамос тариқи WhatsApp. рақамҳое ки дида истодаед 003 81 35 35 ё ин ки +7 999 249 53 22. ай дарвозаи Ромид 5 километр даруни шаҳри ваҳдат аст. дӯстони азиз, агар ки шумо мехоҳед яъне ки маълумоти иловагӣ гирена дар бораи ҳамин хона, барен ба шаҳри ваҳдат, ҳамин ҷамъияда, ҳамин деҳада хонара як маротиба дигар аз наздик бо чашми сар бибинен, бишнен, суҳбат кунед. ҳамин нархнаво се ҳуҷрага 3 сотиқи замин дорад. яъне бовар кунед и ремонтора бинед, хитомбардоро ҳаммомша бинед, ҳоҷатхона. хулоси гап и масъалаҳо мушкилӣ нестанд бардоро. ҳам ин нархам шуд кане 330,000 сомонӣ се ҳуҷрага ремонти хонара бинем бардоро. чӣ хеле боқӣ монда маълумот агар ки шумо бигирен тариқи WhatsApp ё ин ки дастӣ, хубтараш марҳамат чикор кунем бардоро, занг бизанем. кухниш 3 ба 2, об свет ҳамаш ҳастай, документ надора бардоро, документ надора. баъд мекунем ша мега документша. дар ин масъалаам фаҳмонда битам шумода. инак мегзарем ба эълони чандум, мегзарем ба эълони 5 имрӯзамон дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, айниқтараш дар маҳаллаи Шайнак. хуб, ин хона дар маҳаллаи Шайнак будаст дӯстон азиз. хонаи рақами 499. ака бинен, хонаи рақами 499 иборат аз 5 ҳуҷра плюс и боз калидор ҳам дора. 3.5 сотиқи замин дора. ҳавлиш уборка кардаги бинен хитон. баъзе хона дар остига бардорҷоно медрой раҳ дар остига гум мекунӣ. хулас чотка хишрвак кардаги тозак, фақат ки харидорҳо бошава ира брава бигирава зиндагӣ кунад. тамом дӯстон. 5 ҳуҷра дора дар Душанбе, дар маҳаллаи Шайнак. хонаҳо хонаи заминӣ ҳастанд. нархи навои ям гуфтем омадам ки нархи ништягай. ҳавлиш обш бигирем 20 ба 18 метраш. дта ҳаммом дора, ҳаммом дора. бар зами ин бардоро боз як хонаи дигар дорад. ман пешкаш мекунам ӯ хонара ба шумо тариқи WhatsApp-и хидм. ғайр аз ин бо як хонаи дигар дора ҳамин акамон. хуб, дар ошонаи дуюм як ҳуҷраи берумонти дига ҳам дора. падвалаш 11 ба 5. масъалаи об бошад, качалка ҳаста бардор. барқи доимӣ ҳаст. ремонти замонавӣ. чӣ хеле ки хитон айни ҳол ба чашми сар дида истодаен. марҳамат занг бизанед. нарх навош некин бардоро 1,100,000 сомонӣ аст. 1,100,000 сомонӣ. хай бардоро хонаам хонае. и калидорша бинед хитон. и каткута бовар кен расходе ки дар ин хона и акамон кардагай, ҳатто ки аз 1 миллион зиёдтар шидагай. ира хитон 100% метавонен аниқш қатӣ. рақамҳои 918 14 20 51 анайда бошад. телефони дастӣ аст, прямо метавонед занг бизанед. ва рақамҳои 905 22 20 51 анайда бошад. бардор ҷони ман WhatsApp-ш ҳастай. марҳамат дер накунед. агар харидор ки бошен, рафта боз аз наздик бибинем ба чашми сар боз дигай. хулас дар Душанбе бо нархи 1,100,000 сом. мегзарем инак ба эълони 5. бениҳоят хонаи хуб дар Душанбе. нарх ба тоҷикиву русӣ гап намезанад. бо $.
дар душанбе дар шоҳ мансур аст, кӯчаи жилмасив, харатаги инсиям мегам. ин тарафҳоро аллакай хитон дӯстон медонед, иборат аз 4 дархона ва 2 сотихи дигар замин дорад. ҳуҷраҳо хай калон бардоро 3 ба 4 астае. тамоми таҷҳизоти зарурӣ ҳаст. яъне ки шумо метавонед ки баъд аз харидани ин хона бе ягон расходи зиёдатии дигар даромада зиндагӣ кардан мегиред. шумо бо нархи $45,000 доллара бардоро ҳар рӯз курс боло меравад, поён меояд. аз ҳамин сабаб танҳо нархи ҳамин хонаро ба доллар мондем. марҳамат шербачо. рақамҳои 4 55 570 телефони дастӣ яка аст ва 935 54 93 63 анайда бошад бардори ман ватсап астае. ду ҳаммом дорад. бисёр ҳоҷатхонаам ҳастае, ошхонаву калидор ё ҳаст дӯстон. боқӣ савдо мекунем, мега миен хона мешинен, сар як пиёла чой насиб бошад, суҳбати беҳтарин мегзаренем. мегзарем ба эълони ҳафтумон. бардорое ки айни ҳол дар Кӯлоб ҳастен, ина марҳамат хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар савхози Назар деҳаи Заринкӯр 6 сотиқ замин дорад. боз 2 дархонаи дигар, 2 тайгар калидор дорад. масъалаи об суед медонед ки айни ҳол ҳастай. 85,000 сомонӣ нархи ҳамаи хонаро гуфта истодан. 6 сотиқ 2 ҳуҷраг аст. ремонт аллакай ба худи шумо маълум. диден ки чӣ хеле ба чӣ сохтагие. хулас рақамҳои 907 11 10 11 анайда бошад ватсап астая. рақамҳои 985 20 28 04 анайда дӯстон телефони дастӣ. болагинаш ватсап, ҳангинаш дастӣ. ҳолати хонаро хитон бибинен. 100% яъне ки тайёр нест. аз ҳамин сабаб ба ҳамин нархи наво савдо кардани анакамон срочно маблағ дар хурд астае. ҳақ ҳамсояро бинен зиндагӣ кардесай бардор. ҳамсоя зиндагӣ карда истодан ҳавои тоза бовар кунед. агар бениҳоят як дили одам равшан мешавад боз да природаи кушода. хулоси гап нағзай ҷош. ба эълони 8-мон мегирем. эълони 8 ҳамин дӯстон хоҳишмандам дар канали агентства подписатсия кунед. аз шумо ҳеҷ чиз намеравам. барои реклама кардани чунин хонаҳои зебои худ ё ки мошинҳо, квартираҳо бошад, агар метавонед муроҷиат кунед. бардоре ки айни ҳол дар душанбе бо то нархи 450 то 500,000 сомона агар ки хона дошта бошен, ба мо ҳатман бардоро равон кунед ки дар ватсап бениҳоят мардуми зиёд суроғ карда истодаанд ки бояд мо да ҳамин нарх дар душанбе состояние средняя бошад, бояд хона гирем. хулоси гап бардоро ҳатман подписатсия кунед. аз шумо ҳеҷ чиз намеравам. ба шумо ташаккур мегӯям. то ҳамин дам бо ман будед. навори маро тамошо кунед. ман аз миннатдор. то наврҳои оянда паноҳтон ба худо дӯстони азиз.